Бахшида ба моҳи шарифи Рамазон ширкати Софсавдо тахфифҳои худро эълон мекунад. Нафароне, ки аз дарди меъда, рехтани мӯи сар, доштани кирм ва ё сафедшавии пӯсти бадан азият мекашанд, ба онҳо доруҳои Софсавдоро тавсия медиҳем, ки барои зиёду кам кардани қад ва вазн ёрӣ мерасонанд. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равған, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Гӯш кунед, бародаро, ҳастай соперники, ки неудобный, ина ранги девона, ку вообще на ҷанг мекунад, сразу қадмақад мечаспа. Аҳамият дода бошен, агар любой боеце ки қадмақад сразу мечаспанд, тез пиздец мекунанд. Мақсад, якм раунд резко часпидагием, то охира хак кор мекунӣ. Охи неудобный соперника наместа дар ҷош, чунш хӯрдани меҷунба, исусуваям агар тарс я намуд меҷунба, на задаш мешава, на қапидаш мешава, фаҳмиди? Дрози баъд лингову дасто неудобный буд камтар, фаҳмиди? Баъд резко барбада мечаспи, ҳамеам безеба, резко баъд атакать мекунад дастот, фаҳмиди? Ма била серам харид дар замин қапидагӣ мешава, ман чиз кардагӣ мешава, тейкдаун мекунам, маша кардагӣ, намедонам чӣ. Ман намедонам, чӣ ба додагиам, барои чӣ додагиам, намедонам. Барои қадди дирозаш мумкин дода бошанд. Қад дироз боша, мумкин Америка дар маҳқулӣ чӣ. Медонам, ман, братишка, ина нигоҳ ки ман қати Рашид ҷанг кардам, уна мада наметинагари, ман фақат сирш кардам, раунд дода сирш кардем. Чӣ багар наметанам? Ман рекорд 11-0 доштам. Кардагием жалоба ку, бинем чӣ мешавад. Ман ҳозир надидам ягон одамеро бига, ки хай бой хая ҷуда ягон каса инҷа, ана американсову дигар миллатошон. Ман намедонам, агар бои мара нагардонам, нака, намедонам, может, вообще нарам дигар мо организатсияга кашунуш дигестан уже. У меня рост метр 77. Гран-при давом додан мегирам, мерава, бояд оз бо мада бо бой бикан. Не ки агар ира мада чӣ накунам, мада чӣ дар кора бой. Ман намедонам, чира додагиам, намедонам чӣ дар. Ҳар бой да як ҷота мезани, ягон ҷота дарман мекунӣ. Ман намедонам куҷо ман ҷой намҷай дистим камтар пусишкеста сухта кардест, тамом. Ак ман намегӯм, ки ман задум, ова ман бисёртар сахттар расид, биниш хун омадаги, исуси чиз карда, ки яке хай зашод контрол, зашод бисёр чизое ки. Баъд бародарое ки мора мара менависем, ман конечно мефаҳмам, ки менависем, ман рад рӯ афтода наша, исусу. Мақсад, ман мефаҳмам шуморо, ки ҳамчун чӣ поддержка неки форам хе гапо. Ман, бародар, рӯ афтода, ман бой надодам, ман дар куҷо, ман намедонам, бой надодам вообще. Як я намуд, як менависем, як бики хай, ман бой додам. Чӣ ман дар дига чӣ, ман просто хе дыз дидам, ман хе дыз дидам, чӣ ман дид чидам, явна дыз дидам дар пеши миллион, дар пеши миллион зритель дыз дидам, ба дар шоҳидии охи миллион зритель дыз дидам, фаҳмидӣ? Ак ман мехостум дига хе баромад, ман мехостум, ки бизанам исуси. Хай гӯш ки, мара 17 рӯз дар даруни як гостиница, дар даруни хона касе дошта боша, бидура комнаташ диван мондагия дита, хай комната калона, диван мондагия дита, дар инам як калидорча, ки як дарошка вор мепартои ку, дар инамҷа 17 рӯз машқ, фаҳмидӣ? Ман намегӯм, ки то что ма условиям хай безе буд. 17 рӯз дар як комната маҳкамат мекунанд, мақсад, дар як гостиница намемонам, беру буро. Ина баъди 17 рӯз ман ҳавои тоза биромадам, фаҳмидӣ? Дар ин условиё ма чиз мекунӣ. Баъд соперникам неудобно буд, як сопернике буд, ки да худаш ҷанг мекунад, на ҷангҷӯ мемонад. Баъд хеле охи я имею в виду стойка да, баъд Сразу часпо часпам рафтагия. Ол як хел одам боша, як хел одам боша, як минут, як минут ҷанг куна, як раунд агар қадмақад кунад, дуюм раунд уже пони ба шикам хов меравад. Ҳаракат кардам, хай, чун ай хелӣ бигирем, можно, агар бифаҳмӣ, ки хелӣ мешава, агар бимбирия дар ҳамун ринг, бовар кун, мегазиш, мезаниш. Не ки чун ман фикр доштам, пони рост контрол бо ман охири сеюм раунд охириш да бо қатива гап задам, чанд қай англисиро медонам, чӣ хел зур соз мегум, мега: «О, зур соз, агани зурай», мегум. Боз эди не ки ма ҷо медонам, ма гуфтам, ака, буридам пони рост яуни. Барои ҳамин тоҷикҳо биё якҷоя ҷамъ шавем, организатсияи худмонро конкретно бихезонем, ки баъд дигар худмон фатудид накунам, фаҳмидӣ? Хеле соф судья чорта ман ма якҷоя, может, ӯ судья уругвайц будаги, чӣ будаги. Қариб мебуд. Мо медонем, як ма ози бояд тамошо кардам, касе урусиша, ман рост дига боз инамҷа мондум, пешакӣ тамошо кардам, комментатори пешакӣ гуфтаеста, ки мега, ки боец соз, мақсад стойки сусы, ана ки якум поражение шид, не ки якум поражение ш и барои опыт мешава, ина хелиу хели гуфта, уро ҳарчи гуфтаеста, ӯ якҷой дара, ки победа ро буда. Судья даже, судья урус мега, ки и хай опыт шид, то что якум поражение исусы хелу хел айди бой одамо. Ман намедонам, и чиз чӣ меганша, и ана и гапи ма тоҷико неста, и гапи любой одаме тамошо кардам гап. Дальше бой мешавад, лекин ман намедонам, агар мара бой ма обратно восстановить кунанд, ягон чизм кунанд, ё ман намедонам, ягон пешниҳоди зурум кунанд, мумкин ама ҷанг кунам. Агар ихе просто бигам, не, смириться ки, ҷанг ки, мегум, не, пошёл, короче. Ин бой нормально. Чӣ бузана? Агар ман фаҳмам, сразу хеле наметавонам гуфта. Не, иногда фаҳмидам, ҳоҷи ман нафаҳмидам. Ман ҳоҷи намегум, ки ман фаҳмидам. Иногда фаҳмам, ман одама сразу хеле гуфта наметавонам, ки ҳоҷи ту хеле, ҳоҷи ту одами хеле хеле. Ҳамон одама ба Дуруст барнома накардам, хеле шид. Talk to me nice. Хайнам хел, бародаро, чизе як шид, озираша шидаге. Надеемся, что агар нашида ПФЛ, агар ПФЛ мерем да, баъд ҳама каса мерем, ҳама спауну жалоб роӣ мекунем, ПФЛ маҳкам кунам, страничка ша. Мерем, мерем Беллатора, UFC мерем, барое ки Беллаторам контрактҳои соз мета. Агар контрактҳои соз мета, хай, бародаро, мо кандем, барое ки соат 2 шав шидест, и ресторан маҳкам карда. И чой ма буд.